дунёи пора ҳамаи чизаш ба пора, дар кафи дасти пора овушидаи санги хора. вақте худо одама ай хок сохту пухта кард, ҷаннаташ ваъда намуд ба пора омӯхта кард. шояд аз ҳамин сабаб одам порадӯст шудааст, пора занҷири байни сад душману дӯст шудааст. пора дили одама ба худаш таслим кадай, поратеву порахир гуфта ду тақсим кадай. пора ба сад ранг ояд, чу тӯҳфа чу ёдгорӣ, ҷойеда ки заҳр бошад гумай зӯриву зорӣ. ӯ ба як чашмак задан худша сад намуд куна, пораи ғавси сириб ҳамаи кора буд куна. пора дар ҳама ҷо ҳаст, дар хирману бошишгоҳ, аз боғча то ба мактаб, аз мактаб то донишгоҳ. азбас ки дар ин ҷаҳон пора хона надора, дар хонаи дили мо нишастааст иҷора. одам мега порара аз дили худ дур кунам, ранг рӯша набинам, номакша даргур кунам. афсӯс ки одамора и дунёи порахӯр якоят мегираву мекунашон таи гур. гуфти муҳаммад ғоиб, шери хуб и арӯзай, тоҷикистони азиз и ватани наврӯзай. лек ба гуфти зарифӣ, санги хуб и хораҳай, тоҷикистони азиз и ватани пораҳай.